Телефон Tecno Spargo 1 барои шумо мо арзон кардагӣ метавонед харидорӣ кунед. Памяти 128 дар нархи 8990 рубл, памяти 64 бошад дар нархи 7990 рубл метавонед харидорӣ кунед. Магазини Риафон номерро дар рӯи экран барои заказ кардан ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонед. Дар дохили Россия бошад 300 рубл, ва Тоҷикистон бошад 700 рубл через самолет равон мекунем. 2 рӯза мерасад, максимум 3 рӯз. Ва телефони Tecno Spargo памяти 64 нигаҳ кунед, пеш биёед хитон тамошо кунед тарзи кор карданша ба монанди iPhone 13 14 монандай корси бошад мати пай даст мемонад, ҳамка хубӣ дорад ва 13 мегапиксел основной камера, ҷои зарарнак Type-C, агар микро меши сразу мешикаст. Барои ҳои ма гап мезанам ки ҷои зарарнак Type-C хубтарака ва колонка алпоён ва боло ва колонкашам баланд мехонад ва отпечатки палец бошад дар ҷои кушанаки телефон, пас баландна ай тарафи рости телефон мешавад. Фронтални камера бошад 8 мегапиксел, 120 ГГц экранш кор мекунад, 5000 мач батарейка ва тарзи кор карданаш. ин бошад основной камера 2x ва 4x пеш мешавад ва фронтални камерашаи 8 мегапиксел ва расеткаи сафед тёмно-синий ҳам хеле расетка мешавад. ира мо дина овардаден нисфш фурухта шид ва ҳам қайдига мон касоне ки успеҳ кардан харидорӣ мекунанд дар ҳамин номерои рӯи экрандагӣ метавонед заказ кунед. ва дар дри комплектац бошад 10 ватта 20 зарядка катик кабел ва инҷа да бошад симак барои симкартаи карданак бо дар иҷа ҳастай бо брат дар дри иҷа ҳастай бо гарантияи худаш талон аяму чи 12 бо плюси ҳамо 13 мо гарантия документҳои телефон пилёнка дорад ва чиқоли прозрачный дар дри коробкаш дар нархи 8000 9000 як телефон мегирӣ ки пилёнка чиқол ва зарарнакҳои ҳама чизи худаш дорад. ранги Samsung нест, кароҷа дарш блок надошта бошад ё чиқол и карочи ҳама чи дорад. метавонед заказ кунед ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка кардан метавонем. ва адреси мо бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зелёный. касоне ки омаданӣ хоҳанд ҳамин адреси мо биёянд ва дар ҷа бошад ай компания Real Avia билет гирифта харидорӣ кунед дар номерои 925 371 0388 шумо да бардор Мусин ҷавобтон метад. сурати паспортона просто равон мекунед, эси боша электронии паспорт равон мекунад. мо да авиакассаи Real Avia ҷавоб метонем прямо ҳам авиакасса, билетҳои арзон ва телефонҳои арзон фақат толка дар магазини Real Phone мешавад.